салому дуруд дӯстон. Лионел Месси ва Криштиану Роналдо ду футболбози маъруф ва боистеъдоди замони мо мебошанд. Тӯли солҳост ки мо рақобат байни онҳоро дар сатҳи даставӣ ва ҳам инфиродӣ шоҳид шуда истодаем. Касе футболро бе ин ду нобиға тасаввур ҳам кардан наметавонад, зеро маҳз зебои офарони даври мо ҳамин ду футболбоз шуданд. ҳамеша байни ситораҳои саршинос ва мутахассисон баҳси кадоме аз онҳо беҳтарин буданаш меравад ва имрӯз мо ба суханони легендаи дастаи Реал ва Манчестер Юнайтед Давид Бекхэм менигарем ки дар бобати Лионел Месси ва Роналдо чӣ суханонро гуфтааст. Лутфан обуна шавед ва наворо то охир тамошо кунед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. Лионел Месси тавонист ки дар даврони дар Барса буданаш рекорди голҳои дар як даста задашударо марбути номи хеш созад ва инчунин ҷоизаи тӯпи тиллоиро 8 маротиба ба даст овардааст ки солҳои оянда касе ин дастовардро такрор кардан наметавонад. ана ҷоизае аз ҳама қиматбаҳои Месси бошад. ин қаҳрамони ҷаҳон шуданаш дар ҷоми ҷаҳони охирин шуд. ҷоизаҳои Криштиану Роналдо дар дилхо чемпионат ҳайратзада мекунад. ӯро устоди қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо меноманд ва ҳамзамон қаҳрамонии Испания, Англия, Италия ва шояд ҳамин сол Арабистони Саудиро ҳам ба даст дорад. дар навори пешин мо оиди дастоварди охирини Роналдо ҳарф зада будем ки ӯ бо 54 гол беҳтарин нишонзан дар соли 2023 эълон шуд. ҳар ду футболбоз бо дастовардҳо ва истеъдоди худ ба ҳайрат меоранд ва дар маркази диққати футболи ҷаҳонӣ боқӣ мемонанд. ғайр аз он, Месси ва Роналдо инчунин шикастани рекордҳои навро дар футболи ҷаҳонӣ идома медиҳанд. бо саъю кӯшиши зиёд талош варзида ҷоиза ба даст овардани онҳо дили мухлисонашонро шод сохта афсонаи рангини футболии онҳоро боз ҳам ҷолибтар месозад. шубҳае нест ки ин ду бозингари бузург солҳои оянда ҳам моро бо дастовардҳои нав ва намоиши бебаҳо дар майдони футбол шод хоҳанд кард. Бекхэм эҳтиром ва ҳавасмандии худро ба суроғи Лионел Месси ва Криштиану Роналдо изҳор дошт. вай онҳоро беҳтарин бозингари замони худ номид ва саҳми онҳоро дар футбол эътироф кард. биёед якҷо ба суханони Бекхэм менигарем. Криштиану Роналдо ва Лионел Месси барҷастаанд. онҳо исбот карданд ки ҳунарашон махсус аст ва на ҳар кас ба дастовардҳои онҳо расида метавонад. бо вуҷуди ин ҳеҷ як бозингар наметавонад бо ҳамлагари аргентинӣ Лионел Месси муқоиса карда шавад. танҳо Месси нотакрор аст. имконнопазир аст ки касе ба ӯ монанд бошад. Криштиану Роналдо дар сатҳи Лео нест, аммо ҳардуи онҳо аз дигарон болотаранд, гуфт Бекхэм. шумо ба ин гуфтаҳо розӣ ҳастед? дӯстон, дигар на Месси ва на Роналдо дар Аврупо нестанд. акнун фурсати мухлисӣ ба ҳардуи онҳо омадаасту аз бозиашон ҳаловат бурдан. ин гуна футболбозон шояд дар асрҳои оянда ҳам дигар пайдо нашавад. ба ҳамин хотир ҳар лаҳза бозии онҳо рӯзе дар саҳифаҳои таърихи ин варзиш дарҷ хоҳад шуд. ба ҳамин тамом то наворҳои оянда хайр дӯстон.